Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародару. Ман Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Почти ҳар як видеои мо берасписания меброяд бародару. Имрӯз ҳам як видео берасписания дорем. И ганда важная барои мардум, барои ҳамин ман гуфтам сразу съёмка кунам. Рости дар дигар чиз хеле держатель навигатор ман мондам, а ёдам биромадай, дар дастам қабида съёмка кардистам, рада рафтистам. Хулоса чӣ гап шид? Бародарое ки заролёмен, бародарое ки пиёда ҳам ҳастен, барои шуморам дар корае, чунки бу дигар схемо ҳам ҳастанд, мардумам чӣ фиреб мекунанд. Рости як бародар занг мезана, барои проводина суҳбат мекунем. Дар район митиши манш мекунанд, дар каршеринг Делимобил. Анаки нигоҳ кунед ситуация чӣ шудагия. Ба гуфтаи бародармон, аки иша худо медонам, ҳам бародар медона, ай сабабе ки кор чанд бор шудагиай, ман бовараш мекунам. Милисо манш мекунанд, пока документора проверка мекунанд, исусу берун хина ки бародар ях мекунанд. Канта ларзада медроя, ба гуфтаи бародармон, баъд гаё меган ти ягон чиз задагӣ, меган не, алкотестер метиҳан, алкотестер ҳаму алкоголни чира пуш мекуна, результат 0. Мега хай наркология мерем. И бародар мега рафтем. Ман ягон чи кардагӣ нестам, ман тайёрам. Адел мераванд, короче туда-суда хай ягон соат вақт меравад, чӣ хеле одам девона мешава аждата. Ба мехезан меган ки короче ози бо наркология мерем, уҷа 6 соат вақт мегира, баъд адел мерем, исусу 1 сутка вақт мегира, як гала заявление, объяснительная печата, исусу психологически метарсонанд. И ҳайвоно, и саго омӯхта шудагиан, мардуми моро фреб карданда. Ситуация хел мешава ки и бародар мега хай чӣ кор кунем? Мега хай отказ ку, отказ мекунӣ, 5000 штрафет меояба, ҳамун 5000 платит мекунӣ, тамом ба мера. Ай сабабе ки и бародармо намедона, ай сабабе ки мақсад забони русиро мумкин соз надонанд, дигару дигар метарсанд, мисол вақт сарф накунем меган, розӣ мешава. Тамом бародару, вақте ки отказ карден от прохождения медобследования, 1,5 сол лишения автоматически. Барои ҳами обязательно ба бародару бирасонед. Барои ҳами обязательно қонуну чизои худтона бидонен илтимос. Ман намегум ваё да газават кунен, газават накунен. Но вақте ки ваё виноватан газават кунен. Оли иншолло оиди документ проверка кардан, оиди бисёриё ман як вақт манам съёмка мекардам, на каком основании гуфта девонагӣ мекардам, и коро вообще лозим нест. Вақте ки не хеле подставит карданиям, вақте не хеле фреб карданиям, шумо бояд ҳуқуқи худтона бидонен, шумо бояд забони русиро бидонен. Барои ҳамин ман миллион бор мегум, илтимос вақт ҷудо кунен, як рӯзда ним соат, 1 соат ягон китоби урусӣ бихонен, ягон кинои урусӣ тамошо кунен. И хел не ки просто кино тамошо кунен, кино тамошо карда суханои ваёро гӯш кунен, бифаҳмен чӣ гуфтестиян, чӣ шидестая, шутоби забони русиро ёд бигирен. Кати бародаротон забони русӣ гап занен, бифаҳмен, бидонен. Барои чӣ ки ситуация шудагӣ бид, ман дар як чанд моҳ пеш як бародари дигар дастафка да кор мекунад, занг мезана, бовар мекунен, как будто мегӯй одам, ман задагим, одам мошин кати, худо бибахша, хай сахт задагӣ нестам. Ман ҳам хеле тарсида будам. Мегӯй ягон одама задагия мошин кати, сир шудагӣ, завон гап зада наметавона, ай тарсара. Медонен чӯ кадай? Ин ҳами ситуация. Урам алкотестер метиҳанд, урам вай мекунанд, меган ман обследование мерай, иҷа мерай, уҷа мерай, прокуратура мерай, метарсонанаш, меган лучше биё отказ ки 5000 штраф мешава, тамом. Хулосаи гап 5000 штраф, майли 30000 штраф, 1,5 сол лишения. Барои ҳами вақте ки ҳами кора кардагӣ нестен, мисол намедонам наркотикан чиян, ман хеле чизо вообще разбираться намекунам. Уверенен ай хитон, отказ накунен, любой чи биган, бирен катишон проверка любой чиро бигзарен, чунки шуморо храб мезананд, фреб мекунанд, праватон 1,5 сол лишения. И ҳайвони ахмақи падарлаънада звани метиҳанд, премия метиҳанд. Аки во дар уҷа намедонанд ки ҳайвон подставит кардагиай тоҷика, во меган без у одам под наркотой буд, и метавонист 50000 100,000 бигира, мақсад нагирифту оформит кард. Званяш метиҳанд, премия метиҳанд ай тарафи государства, тарифш мекунанд. Но на самом деле и саги ахмақ мардуме ки мисол сос фаҳмоишиш нест, ай бисёри мардуми худмона, не аки мо доно хуб дорем, мара дуруст бифаҳмед. Ман хусусан як хел бародаронам мегум, ман ягон ҷои паззаниш нест. Просто намедонам подставит кардагиай. Барои ҳами илтимос забони русиро ёд бигирен, бифаҳмен чие, чӣ нестай, ки ҷодай. Телеграми ма ҳаст. Ман номер телефон дода наметавонам, аз барои Аллоҳ мара дуруст бифаҳмем, бисёриё комментария да камтар нофаҳмоӣ мекунанд. Бародарҷоно, шумо уже алҳамдулиллаҳ 100,000 зиёдем. Видео қадар тамошо мекунанд. Ҳар яктай шумо зам занен, ман даже полни вақт ма 24 соат дар шумо ҷудо кунам наметавонам, успед намекунам. Барои ҳами нависен, комментариё да нависен дар Телеграм.
ман ҳама вақт ҳаракат мекунам комментариёда ҷавоб бидам. Комментария телеграм автоматически уведомление мебирояд. Ссилкаи телеграма дар поён мемонам. Бидроен, бинависен чӣ ситуатсияи битонам наздикида бошам. Бовар кунед худо болои сардай миём ягон сумтон дар кор нестай. Аз барои Аллоҳ бародарона ёрдамтон метам мефаҳмонам. Просто дилам месӯзад ай бародарда ки ҳамун провокати сум кор мекард, зиндагиша пеш мебурд, ҳозир лишатш мекунанд, 30,000 штрафш мекунанд. Ҳамин чиз дар кор мода обязательно ба дига бародаро бирасонен. Вақте ки ҳамин кора кардаги нестен, отказ накунен. Чизе меган, майли бигин, ма тайёрам, биги доказат ки ма тайёрам, биги вай ки ба ҷои телефонтон аброрен, камера кунен, съёмка кунен, намонен ҳамин кора кардан. Лекин пушаймон мешем. Мисол агар ки накунен ҳамин коре ки ман гуфтестам, лишатон мекунад, баъд мегарден. Обязательно ба дигаро бирасонен. Ягон маълумот дори оиди бинавис бародар. дар комментария бинависен дигаро дард шава. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Аллоҳ нигаҳбонтон бародаро. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.